бародари азиз, эпидемияи паста шероинар скидка рафтеста ҳозир метонем ки занг бизанем бародарҷоно и барои бародарое ки зан доранд бародаро беҳтарин шад бе залал бе ягон чиз хай бародарои азиз ира кадоме ки истифода бурдагия ё ки истифода мебара мефаҳма баъдан бародаро ман ишонтон метавонам дигар намудошам ҳаст дар ҳамиҷа широинар мисоли ин намудошам ҳаста уна торш бародари азиз на торш ҳаста ин намудшам ҳаста бародарҷонон ин намудош ҳаста дидем бародари азиз ин намудош ҳаста аз ҳамада хубаш бародарҷонон ман тавсиятон метавонам ира масад сар дард намекунад вообще чёткайда бародари азиз ҳена марҳамат масад кадом медад ки бародари азиз иҷа бисёр намудо ҳастан метавонен заказ кунем бародарҷоно любой намуд любой чиз бихоҳӣ бародари азиз метавонем ки чӣ намуди бале як дуфи подарка карда мешавад доставка ба ҳама